салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Бо шумо ман Баҳром ҳастам. Инак дарси имрӯзаи мо персонал прономен ном дорад, яъне ҷонишинҳои шахсӣ. ҷонишинҳои шахсӣ дар забони олмонӣ ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд: сингулар ва плурал, яъне ҷонишини шахсӣ танҳо ва ҷонишини шахсии ҷамъ. ҷонишинҳои шахсии танҳо инҳо мебошанд: их ман, ду ту, вай яъне вай мард, зи вай зан, эс вай ҷинси миёна. ҷонишинҳои шахсии ҷамъ плурал бошанд инҳоянд: вир мо, ие шумо, зи онҳо ва зи шумо, яъне ба як нафар ё ба чанд нафари шахсоне ки бегона ё ҳурматӣ гуфта мешавад. дар забони олмонӣ ҷумла бе феъл мавҷуд буда наметавонад. аз ин лиҳоз бо ҷонишинҳои шахсӣ феъли зайнро тасриф менамоем. феъли зайн яъне будан тарҷума мешавад ва чунин дар ҷонишинҳо тасриф мешаванд: их бин ман ҳастам ё мебошам, ду бист ту ҳастӣ ё мебошӣ, ист вай аст ё вай мебошад, зи ист вай аст ё вай мебошад, эс ист вай аст ё вай мебошад, вир зинд мо ҳастем ё мо мебошем, ия зайд шумо ҳастед ё мебошед, зи зинд онҳо ҳастанд ё онҳо мебошанд, зи зинд шумо ҳастед ё мебошед. якчанд мисол: их бин арст ман духтур ҳастам, ду бист профессор ту профессор ҳастӣ, ист рингер ӯ гӯштингир аст, зи ист штудентин ӯ донишҷӯ аст, эс ист клайн яъне кӯдакро дар назар дорем, дасткиндро, вай хурд аст, вир синд фройнде мо рафиқон мебошем, ия зайд фаҳрер шумо ронандаҳо мебошед, зи синд шулер онҳо толибагон мебошанд, зи синд президент шумо президент мебошед. дар забони олмонӣ новобаста аз он ки исм ҷондор ва ё беҷон аст, барои шахси сеюм шумораи танҳои ҷонишинҳои зерин яъне зи эс аз рӯи ҷинс истифода бурда мешавад. мисол: дас ист дер тиш яъне тиш ҷинсаш мардона аст, дер тиш. аз ин лиҳоз барои ӯ мо ҷонишини ери мардонаро истифода мебарем. дас ист дер тиш ин миз аст, ист ной вай нав аст, яъне вай гуфта мо мизро дар назар дорем. дас ист ди таше ин ҷуздон аст. аз сабабе ки таше ҷинси занона мебошад, барои ӯ ҷонишини зиро истифода мебарем. яъне зи ист тоер вай гарон аст, яъне ҷуздонро дар назар дорем. дас ист дасбух ин китоб аст. бо мебинем ки китоб низ ҷинсаш миёна аст. аз ин лиҳоз барои ӯ ҷонишини миёнаро эсро истифода мебарем. эс ист интересант вай шавқовар аст, яъне вай гуфта мо китобро дар назар дорем. феъл дар ҷумла ҳама вақт дар ҷои дуюм меистад. дар ҷои аввал ҷонишин ё исм ва дар ҷои дуюм феъл меистад. мисол: дер шӯ ист рот пойафзол сурх аст ё сурх мебошад. агар назар афканем, дер шӯ дар ҷои якум истодааст, яъне исм, дар ҷои дуюм ист мебошад ва рот ниҳоят дар ҷои сеюм. аммо ҳангоми тарҷума кардан
дар забони тоҷикӣ феъл дар ҷойи охир рафта меистад, аммо дар забони олмонӣ бошад ӯ дар ҷойи дуюм аст. Мисоли навбатӣ: Die Tafel ist grün. Тахтаи синф сабз аст ё сабз мебошад. Der Lehrer ist gut. Омӯзгор хуб аст ё хуб мебошад. Ҳиссачаи инкории nicht баъд аз феъл омада, феъл ва сифатро инкор мекунад. Мисол: Der Lehrer ist nicht schlecht. Омӯзгор бад нест. Das Auto ist nicht alt. Мошин кӯҳна нест. Die Blume ist nicht rot. Гул сурх нест. барои мустаҳкамкунии мавзӯъ барои шумо мо якчанд мисол овардем. оё шумо тарҷума карда метавонед ё не? ё ин ки дарси имрӯзаро фаҳмидед ё не? ман зебо ҳастам ё ин ки ман зебо мебошам? якчанд сония мо интизор мешавем, баъдан ҷавобашро мебурорем. туғри, ich bin hübsch ё ин ки ich bin schön. мисоли навбатӣ: ман зебо нестам. туғри, ich bin nicht hübsch ё ин ки ich bin nicht schön. мисоли навбатӣ: қалам сиёҳ аст ё ин ки қалам сиёҳ мебошад. инак ҷавоби шумо дуруст. Der Stift ist schwarz. мисоли навбатӣ: қалам сиёҳ нест. Der Stift ist nicht schwarz. миннатдории худро барои шумо арз менамоям. раҳмат ки бо ман будед. то боздид. Auf Wiederhören oder auf Wiederschauen. Tschüss.